Додару акҳои гиромиқадр, ба ҷону дил қарибам. Плиз, хоҳиштон мекунам, ҳаме рафтен, машқ карден, ба хотири риё накунед, ба хотири ҳифзу ҳимояи як маъюб, як бевазан, як фақиру камбағал бирен, машқ кунед, на ин ки вызову пизов. 2 рӯз машқ мекуна, да мардум вызов додестай. Безебиш медони чӣ? Мардуми бегона да не, мардуми бегонара рафта, шарикоша гирифта, жонглировать дораву да мардуми худаш, да мардуми тоҷик вызов. Ма як гала гап дорум оиди ҳамин гап. Дидим, ки он бачак муаллим айку калаи калашник шасадқа гапакои чёткий гуфт, мада мотивация дод. Рост мега, рост мега. Вызов тии шиай? Як чиғод, як боеци фоҳишатан айким ки ҷо гуфт: «Блогеро, ман телефонтона мегирам, да фалон ҷотон мезанам». Мо буромадем, ответиш додем. Инами Шаҳромактон, Шаҳромактон якм видеош ҳами буд. Э, шумо блогеро, шумора чиу, боецора гапзанитон чиу, фалону бесмадон. Худаш блогер шидаи, ҳамаи блогерора вызов доду, фалону бесмадон. Лично ма данаму Шаҳромактон ответ додум, бурдан, 15 сутка қитоқда маҳкамам кардам. Ӯ инами одамай бизай, инами одамай. Вызов тииш чиай? Барои спрос дора. Инами раҳматирам рост мега, оно муаллим. Инами раҳматида сабаби маргаш инами Шаҳромактон шид. Ма финансироватат мекунам, ма спонсироватат мекунам, биро гап зан. Кӯдаки бечора, беақл, 14-15 сола кӯдак ба гапи инами рафт, вызов дод. Кинаву адоват айдирини Кӯлоб пайдо шид. Бачаи кӯлобӣ корча задаш. Инами коротон вообще дар кор нест. Додарои азиз, машқ мекунед, калаи калашниктона садқа, парчамбардор шавен, дар ҳифзи ҳимояи ҳамватанат бош, на ин ки ват ҳамватанада зурӣ кунӣ. Худованд нигаҳбонтон боша, ягон тад рӯзи паста набинед. Ҷазакаллоҳу хайран. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату, бародару. Ҳодисае ки шид, бисёриятон прекрасно медонед. Аллоҳ ҷоша ҷаннатул фирдавс гардонад додармона Садулоева. Мо аз шунавидани ин ҳодиса чӣ қадар дарунмон сӯхт, аз шумо тасаввур кунед, дар кадом ҳолат қарор доштани бечора падару модаре, ки ба як умед фарзанда ба воя расонданд ва аз сабаби беаҳамиятӣ ва бетарбиягӣ якчанд нафар фарзанда даст доданд. Аллоҳ сабру тоқатшон бидиҳад. Ман якчанд чиро мехостум бирасонам ба додаро. Шуморашон хеле зиёда, тамошо мекунанд, ҳурмат мекунанд. Хеле хуб мешавад, то охиршо тамошо кунем. Ва асобина падару модаро, падару модароро ҳастан, тамошо мекунам. Возможно, камтар грубо шава, возможно, камтар ман баланд гап занам. Ман ҳамчун фарзанди тоҷик, ҳамчун шаҳрванди Тоҷикистон, ман дарунам сӯхтест, дарунам сӯхтест ба падару модаре, ки фарзанда даст доданд. Дарунам сӯхтест ба падару модаре, ки фарзандшон ҳозир паси панҷара маҳкаманд, шаби дароз ба ё месӯзанд. Агар шумо намехоҳем, ки фарзандотон паси панҷара маҳкам шаванд, агар шумо намехоҳем, ки шаби дароз бисӯзен, ё ки шумо намехоҳем, ки хонатонро буфрӯшен, ё ки залог дамонем бо нияти фарзандтон ай паси панҷара баровардан, ки дигар результатам наметиҳад вақте ҷиноят содир шуд, то охирша тамошо кунед, ганда важнее. Ман таҷрибаам хела калонае. Ман садҳо ашкҳои модароро дидам, садҳо ашкҳои падароро дидам, садҳо ҷиноятҳову садҳо уголовные делара дидам дар территорияи Российской Федерация. Ай рӯи ҳамин ҳодисаҳо мехоҳам якчанд чира бирасонам. Якум очуд ба додаро. Ман чира мехоҳам бирасонам додарода? Зуритона дар илму дониш нишон тиҳен, зуритона дар хондан нишон тиҳен, зуритона дар як касбу ҳунар нишон битиҳену дар як пешравии ҳаёт, як тиҷорат дар нишон битиҳем байни дӯсту душман, байни шиносо, байни хешу табору ҳамсояву дигару дигар, ки падару модар фахр кунанд, ки чунин фарзанд доранд. Ин хеле не, ки сарошон хам ба ҷо шида гардан, изо кашанд. Ай шумо ворин як хел фарзандо. Шумо мара дуруст буфаҳмед. Вақтҳои охир шуморашон хеле зиёда, не только дар территорияи Тоҷикистон, даже дар территорияи Российской Федерация бисёр ҳолата бачаҳои ёш меоянд, хулиганӣ мекунанд, беаҳамиятӣ мекунанд, оқибати корро фикр намекунанд. Нигоҳ кунем, мо ай дигар тараф ҳозир подход мекунем, чтобы ана более фаҳмотар шавад. Шояд ин хел шумо дуруст мефаҳмед. Нигоҳ кунем. Яке шумо, возможно, ҳозир дарони мошин да мара тамошо дорен, яке шумо ягон чойхона даен, хона даен, кор даен, дар як ҷо нишастагиен бо ҳамроҳии падару модар, шиками сер, дар гармӣ тамошо дорен. Дар кадом ҳолат қарор доштани ӯ бачара шумо акн тасаввур кунед: дар паси панҷара, мобайни чор бетонда, пушаймон, нотамом. Вақт ақиб рафта намешавад, бародаро. Чӣ хеле ки ба забони тоҷикӣ мегӯянд, ҳафт бор чен кунен, як бор бубрен. Просто так гуфтагӣ нестае. Як анализ кардан, як фикр кардан, эҳсосиёта, асаба, ғазаба қапидан, ин хела фоидаи калон дорад, бародаро. Чӣ хеле ки ман гуфтам, зӯритона, илтимос, дар дигар чизо нишон метиҳанд. Ҳозир вақти соати корчазаниву ҷангу дигар чизо нест. Ба падару модаро ман рӯи таҷриба мегӯм, таҷрибае ки ман дар территорияи Российской Федерацияем ва 7 соли охир мо дар соҳаи интернетем, уголовный дела, садама, ягон ҳолатҳоро мебинем. Ман шумо да мерасонам. Чира ман медонам, шуморашон хеле зиёда, падару модарое ки нигоҳ мекунанд, тарбия мекунанд, занговать мекунанд, контролировать мекунанд. Но мутаассифона ҳастай падару модарое ки беаҳамиятӣ мекунанд нисбати тарбияи фарзанд. Хайр, Россия дай кор кардисай, нағзай, бачам зурай, аҳамият наметиҳанд, занговать намекунанд, ҳафтаҳошон кати фарзандо кати гап намезананд, нигоҳ намекунанд. Ма ҳамаро дар назар надорум, но ай рӯи таҷриба мегӯм. Ман садҳо бародарои тоҷика ай клубу ай ресторано пиён бировардагим, ай ҷанг. Садҳо бародарои тоҷика ки духтаро фиреб кардагиан, соҳиби се чор фарзандан, последний маошошона оварда дар духтаро сарф кардагиан, кидать-шон карда, бо угрожать-шон кардагиан. Ман рафта баровардагим ҳамо одаморо. Ҳамо одамое ки занг мезананд, падару модарошон да мегӯянд, ҳама 100%-а дурӯға мегӯянд. Дар бисёр ҳолат, вақте ки 2 рӯз, 2 рӯз зиёд шумо фарзанд кати гап назаден, дониста монем, ки ягон проблема дан, ягон окружение безеб дан, ягон кори безеб дан. Просто як рӯз не, як рӯз баъд уже ягон конкретно проблемае ки мешавад, шумо даже тасаввур карда наметонед. Дар бисёр ҳолат мешавад, ки пул додем мегӯянд, мо пулдомона гирифтанд, моро кидать кардан. Қариб ним зиёдашон фиребае. Бале, ним зиёдшон фиребае. Маоша мегиранд, клуб да сарф мекунанд, маоша мегиранд, духтаро да сарф мекунанд, маоша мегиранд, окружения безеб кати кайфу сафо кати мегардану шумо дар равон намекунанд. Ба мегӯянд: «Очаҷону падарҷон, моро фиреб кардан, маошмона надодан, моро кидать кардан». Мутаассифона, шумораи ҳамин хел одаморам хеле зиёда. Барои ҳами ай ҳамаи шумо як хоҳиши калон: якум очередь, пешай ба Россия равон кардан ё ки ба шаҳр баромадан, ба берун баромадан, аки ин нодурустае, то что ман ҳамчун фарзанд шумо да як чира расондестам, и камтар чӣ хел бигӯм, чтобы шумо мара дуруст фаҳмед, ман да неудобный ю, но из вынужденной ситуация, то что ман дидестам, шояд ягон кас пропускать кунам. Ман ҳамин чизҳоро дидестам, мехоҳам шумо да бирасонам, ки пешаи равон кардан, илтимос, бачаҳотона як гирд қапен, айгӯшошон бикашен, насиҳат кунен, фаҳмонен. Мошенникӣ, диздӣ, таҷовузу, мисол, корҳои баду, маводи мухаддиру дигар дигар ҳолатҳо кати сахт эҳтиёт бошанд, нафси худшона қапида битонанд, контролшона қапида битонанд, фанду фиреб накунанд, ҳама вақт бо намоз бошанду ҳама вақт шумо кати связь бошанд. Агар 2 рӯз, ман гуфтам, 2 рӯз зиёд агар чтобы шумо кати связь да нашид, дониста монед, ки ӯ бачаи шумо як проблема катияй. Ӯ бачаи шумо фақат баҳона мековаду ай телефон мегреза, ай сабаби ки ягон окружение безеб да, як кайфу сафо да, як клуб да, як арӯз катияй, ё спиртной мезана, ё ки ягон чизи дигар мезана. Ман дар бисёр ҳолат, вақте ҳамин ҳолатҳо да мерам, ҳамин корҳо да мерам, чӣ дар садамаш мерам, чӣ дар клубу дигараш, мисол, чӣ дар ресторано, ки, мисол, ҷанг мешаванд, мисол, бародари тоҷик, додари тоҷик, акаву додар гуфтам мерам. Ман ягон бор интихоб накардам, ки ай, ки ҷоя, ки ай, чандсолае, чӣ хеле рафтам, гуфти гапо, аз таҳти дил ёрдам додам. Ман миннат накардистам, но меган: «Ака, лицо и ман наёя, ба навор наги, дадам шуморо тамошо мекунам, модарҷон шуморо тамошо мекунам». Пас ки шумо тамошо кардесен, илтимос, падару модаро, ҳатман ба фарзандо расонед. Чӣ хеле ки ман гуфтам, шумо дар дурӯғ, Алло болои сар дай. Ман дидагим ашки модаре, ки ба зону зада дар назди адил, ба зону зада гиря кардагиай дар барф, вақте ки фарзанда бо нарушение мебаранд, маҳкам мекунанд. Тамом, роҳи ба бозгашт нест, вақт ақиб гардонда намешавад, уже ҷиноят содир шуд, маҳкам мекунанд. А тасаввур кунед, ки чӣ қадар модар месӯзад. Додаро, шумо да боз як бори дигар, пеша як кор кардан, просто оқибатша фикр кунед, оқибатша фикр кунед, ки ҳамин кор стоит а ё не. Ҳаракаттона, энергиятона, қувваттона дар китобхонӣ, дар пешравӣ, дар дигар чиз сарф кунед. Окружение тона нигоҳ кунед. Соф инами шарт нест, ма ҳозир иҷа кӯчагӣ гап занам, номошона бигирам. Аҳамият ин ки бо кӣ рафтесен. Просто так гуфтагӣ нестиям: бо моҳ шинӣ, моҳ шавӣ, бо дег шинӣ, сиёҳ шавед. Илтимос, ба тамоми додаро расонен, ба тамоми падару модаро расонен, ин чиз ганда важный ай. Ҳар рӯз, ҳар рӯз ҳами ҷиноятҳо қариб ҳастай, ҳама состояние алкогольного опьянения, состояние ягон чизи бади дигарда, клубу кайфу сафову духтару дигару дигар гап заданашон намешавад. Падаршон дар раҳмат, падару модарое ки контролировать мекунанд, нигоҳ мекунанд, тез тез занговать мекунанд. Илтимоси калон, дар кор шавад, по возможности ҳар рӯз фарзандотон кати гап занен. Ҳар рӯз. Вақти як ҳафта шумо пропускать мекунен, бовар кунед, агар уже дигар раҳ дар рафтаншонам мумкине. Саломат бошед.